салом бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Малоҳат Назаршозода ва Манучер Маҳкамов. Салом. масъалаи пешгирии офатҳои табиӣ ва коҳиш додани зарари он ба соҳаҳои алоҳидаи иқтисоди миллии кишвар таҳти таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон қарор дорад. махсусан давоми чанд шабонарӯзи гузашта дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарият ва кормандони тамоми сохторҳои давлатӣ ҷиҳати расидагии фаврӣ дар сурати ба вуқӯъ пайвастани офатҳои табиӣ дар ҳолати омодабош қарор доштанд. дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон бошад бо мақсади пешгирии хавфи офатҳои табиӣ тадбирҳои соҳилбандӣ тибқи нақша ба роҳ монда шудааст. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба гузориши ҳамкорони мо. тағйирёбии иқлим ва пайваста рух додани офатҳои табиӣ ки бар асари он дар ҷаҳон ҳамарӯза садҳо нафар ба ҳалокат мерасанд, сокинони сайёраро ба ташвиш овардааст. таъсири ин омилҳо дар кишвари мо ҳам бар аъло эҳсос мегардад ва ба хотири пешгирӣ аз сар задани офатҳои табиӣ, аз ҷумла селу обхезӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ниҳодҳои масъул, роҳбарони шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳо супоришҳои мушаххас доданд. дар ин замина дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб корҳои пешгирикунанда доранд. ба иттилои кормандони ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании минтақаи Кӯлоб, дар шаҳри Кӯлоб 32 мавзеи осебпазир ва 6 мавзеи хатарзо мавҷуданд, ки давоми 2 ҳафтаи охир дар ин мавзеъҳо корҳои сохтмонӣ, синтурбандӣ ва тоза кардани каналу заҳбурҳои обпарто идома доранд. дар аксари мавзеъҳо корҳо ба анҷом расонида шуда дар сои даҳана ва зиракӣ бо ҷалби корхонаю ташкилот ва сокинони маҳаллӣ ҳашарҳои дастаҷамъона мегузаронанд. кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода, беҳдошти замин ва обёрӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ҳамарӯза барои ҳар чӣ зудтар анҷом додани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ фаъолият намуда истоданд. дар ин корҳо беш аз 70 адад техника ва дигар механизмҳо сафарбар карда шуданд. роҳбарияти шаҳри Кӯлоб бевосита дар ҳашарҳо ширкат меварзанд ва аз корҳои анҷомдодашуда ҳамарӯза натиҷагирӣ мекунанд. вобаста ба дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яъне ки дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон оғоз аз 27 апрели соли ҷорӣ то ин ҷониб, яъне ки машқҳои ғайринақшавӣ вобаста ба пешгирии офатҳои табиӣ ба роҳ монда шудааст. бояд қайд намуд, ки албатта дар худи ҳудуди шаҳри Кӯлоб 32 та мавзеъҳои хавфнок, яъне ки арзи вуҷуд дорад, ки аз ҳамин мавзеъҳои хатарнок 6 мавзеъ, яъне ки ниҳоят осебпазир мебошанд, ки дар ин мавзеъҳо яъне ки теъдоди зиёди аҳолӣ, хоҷагиҳо яъне ки зиндагонӣ менамоянд. вобаста ба ана ҳамин, яъне ки дар мавсими боришотҳои баҳори соли 2024 дар тамоми он мавзеъҳои хавфнок, аз он ҷумла ин 6 мавзеъҳои хатарнок чорабинои пешгирикунанда ба роҳ монда шудааст. дарёи Сурхоб дар ҳудуди ноҳияи Темурмалик масоҳати дарозии 28 километрро убур мекунад. аз ин ҳудуд 11 километр ҳамчун мавзеъҳои хавфноки аввалин дараҷа дониста мешаванд. дар корҳои бартарафсозӣ 7 техникаву механизмҳои зарурӣ ба таври доимӣ сафарбар шуданд. инчунин ҳангоми зарурат техникаҳои иловагӣ ҷалб карда мешаванд. ҳоло дар мавзеъҳои осебпазир бо ҷалби кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ва дигар сохторҳои ноҳиявӣ корҳо вусъат ёфта истоданд. айни замон дар маҳалли корҳои бартарафсозӣ бо рехтани сангу шағал ва гузоштани тахтасангҳо сатҳои муҳофизатӣ сохта шуда хавфи офатҳои табиӣ пешгирӣ карда мешаванд. ҳамин гуна корҳои пешгирикунанда аз сар задани офати табиӣ дар ноҳияи Фархор муташаккилона ба роҳ монда шудааст. дар ин ноҳия бо баланд гардидани сатҳи дарёи Панҷ хавфи рахна шудани соҳилҳо пеш омадааст ва барои пешгирӣ аз он тамоми техника, воситаҳо ва кумитаю идораҳо сафарбар шудаанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои мустаҳкам намудани соҳил беш аз 1200 тахтасангҳои оҳану бетонии гаронҳаҷм ҷудо кардааст, ки ҳоло тавассути техникаҳо кашонида шуда дар мавзеи хавфнок истифода мешаванд. дар натиҷаи боридани боронҳои рӯзҳои охир, рӯзи шашум аст, ки дарёи Панҷ дар минтақаи деҳаи муҳоҷирободи ҷамоати деҳоти Дархат маҷрои худро иваз намуда ба соҳили рости дарё хатар эҷод намуд. тамоми хадамотҳои зарурӣ барои мустаҳкам намудани соҳил сафарбар карда шуданд. айни замон дар ин макон зиёда аз 70 адад техникаҳои гуногун бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардида шабонарӯзӣ кор карда истодаанд.
ба ғайр аз хадамотҳои ноҳиявӣ дар минтақаи осебпазир ҳамаи хадамотҳои зарурии минтақавӣ, хадамотҳои вилоятӣ, кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи ҳам минтақа ҳам вилояти хатлон, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ, бозрасии назорати давлатии автомобилӣ барои сафарбар намудани техникаҳо пурра сафарбар гардиданд. дар ин мавзеъ наздики 200 метри соҳил дар ҳолати ногувор қарор дошт ва саривақт расидани ниҳодҳо ба ҷои воқеа, гузоштани тахтасангҳо, рехтани сангу шағал ва дигар корҳои сохтмонӣ хатари рахна гардидани соҳилро бартараф намуд. дар ду мавзеи дигар низ хавфи рахна шудани соҳил эҳтимол дорад ва кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дигар сохторҳо навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда корҳои соҳилбандиро идома дода истоданд. бар асари боридани боронҳои пайдарпайи сел дар беш аз 30 минтақаи шоҳроҳи байналмилалии Душанбе, Кӯлоб, Кулма, Қароқурум, Ярч ва Санг фаромада ба равои воситаҳои нақлиёт мушкилӣ эҷод намудааст. барои саривақт аз сангу гил тоза намудани роҳ, кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва дигар сохторҳо сафарбар шуданд. хушбахтона дар ин масир ягон садамаи нақлиётӣ ба қайд гирифта нашуда, бо фаъолияти шабонарӯзии кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди Яхчипун ҳаракати нақлиёт таъмин карда шудааст. дар баъзе минтақаҳои роҳ Ярч ба дарозии беш аз 140 метр ва баландии 3 то 5 метр фаромадааст. кори роҳсозонро бо ришоти борон ва пайваста фаромадани гилу санг мушкил гардонидааст. ҳоло ба ин минтақа аз шаҳри Кӯлоб ва дигар муассисаҳо техникаҳои иловагӣ сафарбар карда истоданд. рӯзи 10 май дар ин роҳҳо дар шоҳроҳи Шоҳон, қалаи Хум зиёда аст дар мавзеъ 267 км то 274 км зиёда аз 20 ҷой сангу шағалу ярч хамида омад ки ҳаракати нақлиёт манъ гардед. мо дар асосе ки қарори раиси вилояти Хатлон дар асоси қарори навояи Шамсиддин Шоҳин ки ситоди ноҳиявӣ таъсис дода карда шуда буд, мо кормандони мақоми иҷроии ҳокимияти давлатӣ ҳама тарафа нигоҳ карда ин роҳҳои мавзеи 267 ба 274 километрро кушода мунтазам ҳаракати нақлиёт идома дорад ва дар айни ҳол техникаҳо дар ин шоҳроҳ кор карда истоданд. мо кӯшиш мекунем ки роҳро аз чангу шағал ярчҳой буда тоза мекунем. ба иттилои ситоди кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар минтақаи Кӯлоб, айни замон корҳои пешгирӣ ва бартарафсозӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб бо маром ҷараён дорад. дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ гурӯҳҳои корӣ таъсис дошта шуда барои пешгирии офатҳои табиӣ дар шаҳру ноҳияҳо сафарбар гардиданд. махсусан дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон бошад, то имрӯз дар тамоми шаҳру ноҳияҳо барои ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулодда корҳо ба анҷом расонда шудаанд. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, дар ноҳияи Данғара, ноҳияи Темурмалик, ноҳияи Фархор, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин низ корҳои сохтмонӣ ва пешгирӣ аз офатҳои табиӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҳисоби кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирии офатҳои табиӣ ва бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои гуногун корҳо рафта шуда, аз қисми ҳарбии 45085 кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҷумла ба ноҳияи Восеъ 150 адад, шаҳри Кӯлоб 150 адад, ноҳияи Темурмалик 120 адад, ноҳияи Фархор 204 адад тахтасангҳои оҳану бетонӣ тақсим карда шуда дар шаҳру ноҳияҳо дастрас гардиданд. иброз гардид ки натиҷаи сари вақт тоза кардани каналу ҷӯйборҳои обпардо ва мустаҳкам намудани соҳили сою дарёҳо буд, ки то рӯзи 12 май дар минтақаи Кӯлоб аз ҳисоби боронҳо ва селу обхезӣ ба заминҳои корам ва аҳолӣ зарари ҷиддӣ нарасидааст ва дар ин самт корҳо идома доранд. дар шаҳри Душанбе вобаста ба сармоягузорӣ ба тандурустӣ ифтитоҳи нақшаи чорабиниҳои афзалиятноки Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2026 ҷаласа баргузор гардид. дар доираи ҳамоиш оид ба ҳадафҳои стратегияи ҳифзи солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 табодули афкор сурат гирифт. гузориши ҳамкорони мо дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст.
дар оғози кори ҷалса оид ба сармоягузорӣ ба тандурустӣ, ифтитоҳи нақшаи чорабиниҳои афзалиятноки ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2026 вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Файзиддин Қаврзода ва вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намуда, аз ҷумла таъкид доштанд, ки ҳукумати мамлакат ба маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла тандурустӣ аҳамияти хоса зоҳир менамояд. иброз шуд, ки ҳиссаи хароҷоти соҳаи тандурустӣ дар маҷмӯи хароҷоти давлатӣ аз 6.4% соли 2018 то ба сатҳи 7.9% дар соли 2024 афзоиш ёфта. Дар маҷмӯъ барои соҳаҳои иҷтимоӣ хароҷоти буҷети давлатӣ дар муқоиса ба соли 2018 ба андозаи 98% аз соҳаи тандурустӣ дар алоҳидагӣ 1.1 маротиба зиёд гардидааст. ҳамчунин гуфта шуд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, айни замон дар самти мазкур 12 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи $410 миллион амрикоӣ амалӣ гардида истодааст. инҳо пеш аз ҳама рушди кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беҳтар кардидани иқтидори кадрии шабакаи муассисаҳои тандурустӣ, баъдан беҳтар кардани инфраструктур, заминаи моддию техникӣ ва рушди рақамикунонии соҳаи тандурустӣ пешбинӣ шудааст. дар айни замон тибқи нақшаи мазкур $108 миллион барои рушди соҳаи тандурустӣ дар доираи ҳуҷҷати мазкур пешбинӣ шудааст ва ҳадафи чорабинии имрӯза боз як маротиба атрофи мушкилиҳо, яъне ки дурнамои рушди соҳаи тандурустии кишвар ба мубоҳиса, яъне ки муколамаҳои сиёсӣ анҷом дода ва боварӣ дорам ҷиҳати боз ҳам беҳтару хубтар кардани сифат, дастрасии самаранокии маҷмӯи хизматрасони тиббию санитарӣ тавассути ҷалби сармоягузориҳои ватанию хориҷӣ мо ба ҳадафҳои ниҳоии хуш ноил мегардем. стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барномаи мукаммал ва маҷмӯии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта. Ин санад тадбирҳои зиёди ислоҳоти фарогирро дар самти мазкур дар бар мегирад. стратегияи мазкур дар асоси афзалиятҳо ва ӯҳдадориҳои дарозмуддати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар стратегияи миллии рушди кишвар муқаррар шудааст, таҳия шуда, ҳамзамон он барои ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди устувор равона шудааст. тавре дар ҷаласа таъкид шуд, муҳимтарин самтҳои стратегияи ҳифзи солимии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ин такмили нишондиҳандаҳои сармояи инсонӣ, солимӣ ва ғизо, таҳкими адолати иҷтимоӣ ва беҳбудӣ, амалинамои тадбирҳои дигари ислоҳоти марбут ба коҳиш додани нобаробарӣ дар самти мазкур ба ҳисоб меравад. хотиррасон мешавем, ки ҷаласаи сармоягузорӣ ба тандурустӣ, ифтитоҳи нақшаи чорабиниҳои афзалиятноки ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2026 дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо дигар вазорату идораҳои дахлдори давлатӣ ва шарикони рушд баргузор гардид. имсол сокинони мамлакат солгарди 30-уми қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷрил мекунанд. Дар робита ба ин сана зимни ироаи паёми навбати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд. Дар чаҳорчӯбаи эълони ин сол дар саросари кишвар тадбирандешиҳо ҷараён дорад. ба хотири расидан ба ҳадафҳои ин сол аз тарафи раёсати сабти асноди ҳолати шаҳрвандии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон нақша чорабиниҳои мукаммал тарҳрезӣ шудааст. ҷузъиёти бештар дар шарҳи ҳамкорони мо. соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 давоми мантиқии сиёсати ҳуқуқие мебошад, ки онро Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ татбиқ менамояд. зеро баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ омили муҳими рушди ҷомеа маҳсуб меёбад. бо назардошти ташаккули фарҳанг ва тарбияи ҳуқуқии аҳолӣ масъалаи калидии давлату ҳукумат ба ҳисоб меравад. аз ҷониби раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт тадбирҷӯӣ карда мешавад. ин ниҳоди ба қайдгирандаи давлатӣ дар доираи эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ нақша чорабиниҳои худро тартиб дода, ҷиҳати баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ ва таълиму тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон коргузорӣ менамояд. эълон ва гиромидошти соли маърифати ҳуқуқӣ аз шумори тадбирҳои афзалиест, ки аз ҷониби давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри эътироф, риоя ва ҳифзи ҳуқуқи озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар мамлакат равона гардидааст. зеро ҳамзамон яке аз хусусиятҳо ва нишонаҳои асосии давлати ҳуқуқбунёд ин мавҷудияти сатҳи баланд бардоштани фарҳанг ва шуурнокии ҳуқуқи шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. гиромидошт ва таҷассуми соли ҷорӣ
با مسائل حقوق انسان و شهروند ما مسئولین مقامات ثبت اسناد دولت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان را موظف می‌سازد که در بلند برداشتن سطح معرفت حقوق شهروندان باز هم نقش بیشتر داشته باشیم. با در نظر داشتن اون شرایط و امکانیت ارزنده فعلی که دولت حکومت جمهوری تاجیکستان با ما کارمندان مقامات ثبت اسناد دولت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان همه جانبه در سطح عالی فراهم آورده است، امکانیت می‌دهد که همه ظرفیت‌های حقوقی و طلبات قانونگذاری و سندهای معیاری حقوقی صحوی را خوبتر و بیشتر به سهم اهالی رسانیم. رشد دولت حقوق بنیاد تشکل جامعه شهروندی، تحکیم وحدت ملی، تامین ولایت قانون و ترتیبات حقوقی فرهنگ بلند حقوقی را طلب می‌کند. اساس و عنصر مرکزی فرهنگ حقوقی را معرفت حقوقی تشکیل می‌دهد، زیرا آن به شخص امکان می‌دهد که دایر به امکانات‌ها، حقوق‌ها و عهده‌داری‌های خود معلومات داشته باشد و مضمون و ماهیت آن را درک نماید. از این رو مسئولین بخش‌های ثبت اسناد ریاست اسناد حالت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های مملکت با مسئله بلند برداشتن معرفت حقوق شهروندان تدبیرهای سودمند را عملی میکنند. اساساً کارمندان این اداره در جریان به رسمیت ضروری حجت‌ها شهروندان را از حقوق و منفعت‌هایشان آگاه می‌سازند. ریاست اسناد حالت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان به خاطر بلند برداشتن سطح شورناکی و معرفت حقوقی شهروندان در دوره اعلان و گرامی داشت سال معرفت حقوقی مخصوص در سمت تامین حفظ اویله‌ها، برپاکنی و پایداری اویله‌ها سری وقت دسترس نمودن شهادتنامه و دیگر سندهای حمایت کننده شخصیت پیوسته در شهر و ناحیه‌های جمهوری از جمله در جماعت و شهرک‌ها با ساکنان آن واخوری و ملاقات‌های مفید انجام می‌دهد. به اندیشه کارشناسان رسیدن به هدف سال معرفت حقوقی در حال عملی می‌گردد که اگر سوبکتان دخلدار از راه و واسطه‌های موثر و ثمرناک بلند برداشتن معرفت حقوقی استفاده نمایند، با درک همین نکته اداره‌های ثبت اسناد حالت شهروندی تدبیرها را عاید به پهن کردن دانش‌های حقوقی و پیشبرد کارهای ترغیب و تشویق حقوقی توصیه داده به شخصان واقعی نه تنها هنگام به جا آوردن رسمیت دولتی، اینچنین هنگام تشکیل و برگزار کردن واخوری و صحبت‌ها مقررات کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان سندهای حقوقی عمل کننده و مکانیزم تطبیق آنها را توضیح می‌دهند. باید تذکر داد که کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حقوق و آزادی‌های انسان و شهروندان را ارزش عالی اعتراف نموده است. از این رو مهم است که هر یک شهروند از حقوق و عهده‌داری‌های کانستیتوسیونی خود در سطح دخلدار باید واقف باشد. وابسته به این در زمینه تجلیل سال معرفت حقوقی و در دایره نقشه چاره‌بینی‌های تصدیق نموده وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان ما پیوسته توسط آموزش و فهماندهی طلبات معیارهای قانونگذاری صحوی و شهروندان اینچنین به رسمیت ضروری دولتی حجت‌های تصدیق نموده شخصیت و برپاشوی اویله‌ها سطح معرفت حقوقی شهروندان را باز هم بلند می‌نماییم. تصمیم اعلان سال معرفت حقوقی از شمار تدبیرهایی است که برای اعتراف رعایت و حفظ حقوق و آزادی‌های انسان در مملکت روانه گردیده است، زیرا در حالی که کانستیتوسیای جمهوری تاجیکستان حقوق و آزادی‌های انسان را ارزش عالی اعتراف کرده است، مهم است که هر شهروند از حقوق و عهده‌داری‌های قانونیش واقف باشد. баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, баланд бардоштани мақоми қонун, тарбияи шаҳрвандон дар рӯҳияи эҳтиром нисбат ба он ва таъмин намудани волояти қонун меҳвари соли маърифати ҳуқуқӣ дар ҷумҳурии тоҷикистонро ташкил медиҳад. дар партави амалисозии ин иқдомҳо дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ҳамоиши судманд доир гардид. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов дар ин хусус. эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ва тавъам донистани он бо конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон тадбири муҳиму саривақтӣ барои бунёди ҷомеаи мутамаддин, сохтани шахси комил ва эъмори давлати ободу муосири миллӣ мебошад. вобаста ба ин иқдоми дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ҳамоиши судманд доир гардид ки дар он сардорони мақомоти прокуратура, суд, милитсия, амнияти миллӣ ва ҳайати устодону донишҷӯёни донишгоҳ иштирок доштанд. дар ҳамоиш оиди рафти иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо, аҳамияти бурдани корҳои тарғиботӣ байни наврасону ҷавонон дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва бо ин роҳ пешгирии зуҳуроти номатлуби ҷаҳони муосир аз қабили экстремизм ва терроризм бо мисолу таҳлилҳо таъкид карда шуд.
зикр гардид ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ раванди ислоҳоти ҳуқуқӣ тамоми паҳлӯҳои зиндагии ҷомеаро фаро гирифт ва роҳҳову самтҳои инкишофро муайян намуд. нуқтаи асосии татбиқи ин ислоҳот қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 1994 буд ки таҷассумгари бақои давлату миллат мебошад. баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон вазифаи муҳимтарини давлате маҳсуб меёбад ки роҳи бунёди давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёдро интихоб намудааст. гуфта шуд ки донистани ҳуқуқ вазифаи ҳар як шаҳрванд аст. шаҳрвандон бояд санадҳои меъёрии ҳуқуқиро донанд ва риоя намоянд, зеро дарки моҳияти санадҳои ҳуқуқӣ мавқеи шахсро дар ҷамъият боло мебарад. нафаре ки санадҳои меъёрии ҳуқуқиро медонаду аз талаботи онҳо бохабар аст ва риоя менамояд, метавонад ҳуқуқҳои худро ҳифз намояд. тавре иттилоъ дода шуд, дар дораи дастури супоришҳои роҳбари давлат дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии сокинон тибқи нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара бо ҷалби кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва бахшу шуъбаҳои муваззаф гардида гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда дар ҳама ташкилоту муассиса ва деҳотҷойҳо бо сокинон мулоқоту вохӯриҳо ба роҳ монда шудааст. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. аз ҷониби Ассотсиатсияи таҳсилоти олии Чини Созмони ҳамкории Шанхай ва Маркази хизматрасонии Чини назди Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Мардумии Чин 89 ихтисоси Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз аккредитатсияи байналмилалии донишгоҳи гузашта донишгоҳ соҳиби аккредитатсияи байналмилалии Созмони ҳамкории Шанхай гардид. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбати барнома. дар натиҷаи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сол аз сол сатҳи таълим дар муассисаҳои олии ҷумҳурӣ боло рафта ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мегардад. натиҷаи ҳамин таваҷҷӯҳ аст ки аз ҷониби Ассотсиатсияи таҳсилоти олии Чини Созмони ҳамкории Шанхай ва Маркази хизматрасонии Чини назди Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Мардумии Чин 89 ихтисоси Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз аккредитатсияи байналмилалии донишгоҳӣ гузашта донишгоҳ соҳиби аккредитатсияи байналмилалии Созмони ҳамкории Шанхай гардид. зимни чорабинии тантанавӣ ба ин муносибат ректори донишгоҳ Аҳлиддин Ибодуллозода зикр намуд ки ин муассисаи олии таълимӣ дар 14 факултет аз рӯи 89 ихтисос мутахассисони соҳаҳои гуногун аз ҷумла соҳаи омӯзгориро омода мекунад. боиси хушҳолист ки ҳамаи 89 ихтисоси донишгоҳ аз аккредитатсияи байналмилалии донишгоҳӣ муваффақона гузаштанд ва ин дастоварди бузург ҳайати илмии омӯзгоронро ба фаъолияти пурсамар дар таълиму тарбияи мутахассисони оянда водор мекунад. бояд гуфт ки барои супоридани ин сертификат намояндагони Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Мардумии Чин ва омӯзгорони муассисаҳои олии ин кишвар ба Тоҷикистон омаданд. шаҳодатнома дар вазъияти тантанавӣ ба роҳбарияти донишгоҳи омӯзгорӣ супорида шуд. мавриди зикр аст ки донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон чанде пеш барои фаъолияти пурсамар дар сатҳи байналмилалӣ аз ҷумла иштироки фаъолона дар озмуну олимпиадаҳои байналмилалӣ, баргузории дарсҳои видеоӣ ба забонҳои русиву англисӣ, табодули академии донишҷӯён дар мактабҳои олии хориҷи мамлакат, фиристодани омӯзгорон ба таҷрибаомӯзӣ, баргузории чорабиниҳои сатҳи дохиливу байналмилалӣ, чопи мақолаҳо, ҷалби грантҳои хориҷӣ ва лоиҳаҳои Иттиҳодияи Аврупо аз тарафи муассисаи London School of Digital Business, инчунин иштироки фаъолонаи донишҷӯён дар дарс, таҷрибаомӯзии омӯзгориву истеҳсолӣ ва эътирофи дастовардҳо сазовори ҷоизаи беҳтарин донишгоҳи навовар ва пешрафтаи соли 2023 муассисаи Лондон оид ба тиҷорати рақамӣ гардида буд. истифода аз гармхонаҳо дар шароити минтақаҳои кӯҳӣ амри зарурӣ буда нақши онҳо дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат муҳим маънидод карда мешавад. таи чанд соли охир дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух ба истифодаи гармхонаҳо таваҷҷӯҳи хоса равона гардида ҳар мавсим дар онҳо кӯчати гул ва сабзавот парвариш карда мешавад. имрӯзҳо дар гармхонаҳои хоҷагии манзиливу коммуналии шаҳри Хорух барои зебову хуррамгардонии маркази вилоят гулҳои гуногун парвариш карда рӯзҳои наздик дар хиёбон гулгашто шинонда мешавад. хосият Худойропекзода дар ҳамин мавзӯъ шарҳи бештар дорад. бунёди гармхонаҳо дар солҳои охир дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷараёни комил дорад. бояд гуфт ки дар маконҳои аз сатҳи баҳрбаланди ватан ба сони шаҳри Хорух бунёди гармхонаҳо манфиатовар буда баҳри таъмини аҳолӣ бо сабзавоти барвақтӣ ва аз ҷиҳати экологии тоза инчунин гулу бутта мусоидатгузор мебошад. бунёди гармхона талаботи замон аст ва истифодаи ҳадафмандона аз онҳо дар шароити имрӯз яке аз самтҳои рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ ба шумор меравад. таи чанд соли охир
در مرکز ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خاروخ طبق موسم در گرمخانه‌ها کوچت گل و نهالی سبزیجات و میوه‌جات پرورش کرده می شود. امروزها در گرمخانه‌های خواجگی منزلی و کمونالی شهر خاروخ برای زیبا و خرمگردانی مرکز ولایت گل‌های گوناگون پرورش کرده می شوند که شنانیدن آنها در خیابان و گلگشت‌ها دوام دارد. کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی و کمونالی شهر خاروخ چنین گرمخانه‌های موثر را در محله شریف آباد تأسیس داده است. ما کارمندان خواجگی منزل کمونالی در گلخانه مشغول 6 نمود تخم گل شنیده شد. از گلی پتون سالوی، گلی جعفر، گلی نیلوفر، 2 نمود استر، گلی میری. هدف اساسی ما تامین نمودن شهر از نمودهای گل‌های گوناگون شنیده می شود. باید گفت که پرورش گل در این گرمخانه‌ها از 1 اپریل آغاز گردیده. چند نمود گل‌ها الکی در خیابان و گلگشت‌های شهر خاروخ شنیده شدند. شناندن گل‌ها در گرد و اطراف کارخانه و کارگاه‌های مرکز ولایت ادامه دارد. باید گفت که استفاده با ثمر گرمخانه‌ها در مرکز ولایت سال تا سال روند نو را کسب نموده. در اینجا در 4 فصل سال از گرمخانه‌ها ثمرناک استفاده می‌برند. کارمندان کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی و کمونالی شهر خاروخ در استفاده عاقلانه و عالمانه از گرمخانه‌ها با متخصصان انستیتوت بیولوژی پامیر همکاری زیچ داشته تبادل تجربه دارند. اطلاع دادند که بعد به اتمام رسیدن موسم گلشنانی در گرمخانه‌ها پرورش کبودی و پیوز برآمده می شود. در بعضی از گرمخانه‌ها گیاه‌های شفابخش پرورش کرده خواهند شد که بعد نشأ و نما در مرکز دارو تیارسازی داروخانه مرکز ولایت استفاده برده می شوند. در شرایط کمزمینی منطقه‌های کوهستان تشکیل گرمخانه‌ها یکی از واسطه‌های دسترسی سری وقتی اهالی به محصولات پولیزی می باشد. بابت همیشه تازه و آزاده نگاه داشتن محیط زیست، آباد و زیبا گردانیدن نزد بینا و کارگاه‌ها در شهر و نواحی ولایت ختلان پیوسته اکسیه تازگی محل برگزار کرده می شود. در دایره چنین تشبس‌ها ساکنان و کارمندان تشکیلات و اداره‌ها به حشرهای دست جمعی جلب گردیده جهت آباد و زیبا گشتن گوشه از دیار خود حصه‌گذاری می‌کنند. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان. طبق دستور رئیس ولایت ختلان اکسیه ولایتی تازگی محل در تشکیلات و مؤسسه و شهر و ناحیه‌ها تشکیل و گذرانیده شد. در اکسیه مذکور ساکنان کسب و کار گوناگون، کارمندان تشکیلات و اداره‌ها به حشر برآمده شفت راه‌ها، کوچه گلگشت‌ها و دیگر گوشه و کنار حدود شهر خود را تازه نمودند. در چنین اکسیه گذرانیده شده مرکز مأموری ولایت ختلان شهر باختر از همه گونه پرتاب‌ها تازه کرده شده به محیط اطراف جلوی نو بخشیده شد. در زیر هدایت‌های گزار صلح و وحدت ملی امروز تمام خلق تاجیک وطن از اصل به حس آسای ما را بار دیگر باز زیبا و آزاده و تازه می‌گردانند تا اینکه رسالت ازلی ما پاس به نگاه داشته شود. در زیر این هدایت‌ها هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان و مخصوصاً کارمندان ساحه معارف پهلو به پهلو با ساکنان هر یک ناحیه شهر و ناحیه امروز به حشر دست جمعانه برآمدند تا اینکه اطراف مؤسسه های خویش و شهر خویش را آباد و تازه گردانند. ما کارمندان ساحه معارف نیز تصمیم گرفتیم که در این روزهای بهاری که طبیعت به خود یک جلوه نو، رنگ نو گرفته است و با تازه کاری خویش، با آبادسازی خویش توانیم که حصه خود را برای گلگشت‌های تاجیکستان عزیز گذاریم. آموزگاران دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو نیز با یک نیروی قوی در اکسیه تازگی سهم خویش را گذاشتند و مقصد از برگزار نمودن اکسیه های زیرین این سرسبز و خرم گردانیدن یک گوشه زیبای وطن به حساب می رود و باید از هر یک شهروندان دعوت به عمل آورده شود که در تازگی محل خویش سهمی با سزا گذارند. باید قید نمود که با مقصد تقویت کارهای آبادانی و سازندگی جهتی در سطح بلند و شایسته استقبال نمودن جشن‌های در پیش ایستاده ستاد دائمی و گروه‌های کاری فعالیت دارند که سهم آنها در تطبیق روند آبادانی و سازندگی، مدنیت شهرداری، ترغیب معرفت اکولوژی و تشکل طرز حیات سالم مؤثر است. واقعاً هم امروزها در کارهای آبادانی و تازه کردن محیط زیست از هر گونه افلاسی و پرتوها اکثریت مردم بیشتر مسئولیت
باید درک نموده تشبثکار گردیدند. ما اینا همه شهروندان اینا یک 40 نفر زایتر برآوردگیم، شاهراه را تازه کرده شدیم. به خاطر چی؟ به خاطر وطن و به خاطر مقصد این شهرمو که آبادانی شود، یه دو گوشه شهرمو تازه شود. امروز ما محله بهار قطعا هر روزهای شنبه بازار به خود یک اراده بستیم که برای تازه آبادی گرداندن گرد و اطراف محله‌مون، شهرمون آباد کنیم، تازگی کنیم و همه ما محله ها برآمدیم که امروز یک حصه گذار باشیم. و حالی که ببینید برای شهروندان ما یک قسمشان در اینجا، یک قسمشان در آن محله کار کرده شدن، تازگی آبادی رو نگاه کرده شدن. تازه نگاه داشتن محیط زیست از جمله جایهای جمعیتی خیلی مهم بوده برای حفظ سلامتی انسان پر اهمیت است. ساکنان شهر پیوسته به طور دست جمعانه به آباد و تازه‌کاری محلی زیستی خود و اطراف برآمده در تازگی و حفظ محیط زیست و اطراف محلی خود سهم مناسب می‌گذارند. 12 مای در تاجیکستان روزی ششمقام جشن گرفته شد. ششمقام شاهاثری موسیقی سنتی خلق تاجیک بوده، آن دوام عصرها صیقل یافته رشد کرده است. در زمینه دستگیری‌های دولتی این بخش موسیقی باستانی تکمیل یافته. 7 نوامبر سال 2003 تشکیلات فرهنگی سازمان ملل متحد یونسکو ششمقام را شاهکاری بزرگ موسیقی جهانی و یادگاری معنوی انسانیت اعلام نمود. محفل نوایی جان در مرکز معموری ولایت سوخت شهر خوجند اهل ادب و صنعت را به هم آورد. سنه 12 مای در تاجیکستان روز ششمقام یعنی بلندترین عرش صنعتی موسیقی کلاسیکی تاجیک تجلیل کرده می شود. تاریخ این ژانر موسیقی ملی زیاد از 10 عصر را در بر گرفته است. بخشیده به روز ششمقام در آثارخانه اتنوگرافی رخانه رسمی ارگشبوی بچه، بخشیده به روز ششمقام محفل تحت عنوان نوایی جان با اشتراک اهل ادب و صنعت ولایت سوخت تشکیل و گذرانیده شد. این ششمقام یک چیزی هست که این اثری طلایی است. اثری هست که هم از آن گوش لذت میبرد، هم چشم لذت میبرد، هم روح لذت میبرد، هم تن. و از این چیز مثلا بهره‌مند شدن یک حدودی معینی انسان ها شنوندگان این خودش نشانه آن است که ما علاقه به اصل خود نزدیک شده ایستادیم. گذشته های خودمان را احیا کرده ایستادیم. شاهاثر مدنی موسیقی خلق تاجیک ششمقام عصرهای زیاد از دل به دل راه یافته از استاد به شاگرد چون میراث اجدادی آمده رسیده است. ششمقام سلسله سرود و آهنگ‌های کلاسیکی تاجیک بوده، همچون میراث موسیقی مردم تاجیک از ششمقام، بزرگ، راست، نوا، دوگاه، سهگاه و عراق عبارت می باشد. محفل نوای جان باری دوم است که در آثارخانه اتنوگرافی خانه رسمی ارگشبوی بچه گذرانیده شده ایستاده است. باری اول 3 روند ششمقام را نشان داده بود. امسال هم این روندها به مهمانان و مخلصان ششمقام نشان داده شد. ششمقام این شاهی صنعتی تاجیک است و ما یک جهان روح و الهام تازه برداشتیم. از قند پارسی کم شیرین کردیم و خوشبختانه که با دستگیری و پافشاری های پیشوای معظم ملت ششمقام این جهانی شد و امروز خرد و بزرگ ششمقام را گوش میکنند. از تاجیک و تاجیکستانی بودن خود ما افتخار میکنیم و در تمام گوشه و کنار دنیا ششمقام صدا میدهد که مال تاجیکان است. من از صمیم قلب همگان را با این روز فیروز تبریک میگویم. بگذار که ششمقام ما تا جاویدان رود، که زیرا که این از اصل به اصل آمده و از نسل به نسل میرود. نمایش لباس‌های ملی زنانه نیز پیشکش مهمانان چهاربینی گردید. لباس‌های ملی از اطلس، ادرس با عنصرهای گلدوزی ملی میباشند. با
боиси ифтихор аст ки имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷумла Хуҷанд, Бустон, Конибодом, Исфара, Исаравшан, Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров, Ҷабор Расулов, Зафаробод, Деваштич ва Мастчоҳ ансамблҳои шашмақомхонӣ фаъолият доранд ва барои рушди нумӯи ин шоҳкории беназири санъати тоҷик саҳм мегузоранд. басо рамзист ки бо ташаббус ва иқдомҳои фарҳангдӯстонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санъати шашмақом аз ҷониби Созмони байналмилалии ЮНЕСКО ба феҳристи шоҳкориҳои шифоҳӣ ва ғайримоддии мероси ҷаҳонӣ ҳамроҳ гардидааст. ба муносибати рӯзи шашмақом дар шаҳри Конибодом низ чорабинӣ доир гардид. зикр рафт ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушду нумӯи фарҳанги миллӣ, инкишофи санъати анъанавӣ ва ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. нишонаи ин дастгириҳои давлатист ки феълан дар аксарият шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ансамблҳои шашмақомсароӣ амал мекунанд ва онҳо дар тарбияи мутахассисони ҷавони ин бахши санъат саҳми муносиб мегузоранд. гузориш аз шаҳри Конибодом. дар шаҳри Конибодом бахшида ба рӯзи шашмақом чорабинӣ бо шукӯҳи идона иборат аз қисматҳои расмӣ ва консерти ансамбли давлати шашмақоми назди бахши фарҳанги шаҳр баргузор гардид. дар ҷараёни он муовини раиси шаҳри Конибодом бо баробари муборакбоди ҳайати ансамбли шашмақоми назди бахши фарҳанги шаҳр ва ҳаводорони санъати мусиқии миллӣ аз таърихи рушду равнақи санъати шашмақом ва заҳматҳои устодони номии ҳунари волои мазкур дар Конибодом ёдовар шуд. санъати шашмақом дар давраи истиқлолият боз ҳам инкишоф ёфт. бо таваҷҷӯҳу ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷеҳди эҳё ва рушди минбаъдаи санъати мусиқии классикии тоҷик ба шашмақом мақоми давлатӣ дода шуд. соли 1986 ансамбли шашмақом дар Конибодом ташкил ёфта дар ин муддат барои эҳё, густаришбахшӣ ва таблиғи ин шоҳкории мусиқии миллӣ нақши хоса гузоштанд. ҳавзаи ҳунарии Конибодом ба шарофати ҳунари волои ворисони Борбади Марвазӣ, хунёгарони шуҳратёр Содирхон Ҳофиз, ҳоҷи Абдулазиз Ашуров, Бобоқул Файзуллоев, Фазлиддин Шаҳобов, Барно Исҳоқова ва Муҳаммад Ниёзов маъруф мебошад. ин буд ки соли 2017 дар шаҳри Конибодом фестивали байналмилалии шашмақом бо шукӯҳу шаҳомати хоса гузаронида шуд. яке аз паҳлӯҳои муҳими сиёсати давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ин рушду равнақ додани фарҳанги миллӣ ва шинос намудани ҷаҳониён бо дастовардҳои санъати тоҷик мебошад. бояд гуфт ки бо мақсади такмил ва рушди минбаъдаи анъанаҳои фарҳанги миллӣ ва мусиқии халқи тоҷик дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи рушди минбаъдаи санъати мусиқии классикӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шашмақом мақоми давлатӣ дода шуд. ба хотири сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ имрӯзҳо дар қаламрави мамлакат корҳои ободониву бунёдкорӣ идома дорад. ин раванд ба пешрафти ҳамаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангии шаҳру ноҳияҳои мамлакат алалхусус боз ҳам беҳтар шудани шароити зиндагии аҳолӣ мусоидат мекунад. дар доираи татбиқи ҳамин мақсадҳо шароити фаъолияти кормандони бахши фарҳанги ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон низ рӯ ба беҳбудӣ ниҳудааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. кормандони бахши фарҳанги ноҳияи ҷайҳун аз беҳтар гаштани бинои коқи фарҳанг ҳарф мезананду аз рафти корҳои ободонии соҳаи худ истиқбол, зеро имрӯз дар доираи корҳои ободониву бунёдкорӣ шароити кории онҳо рӯ ба беҳбудӣ ниҳудааст. дар бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун айни замон 35 адад муассисаҳои фарҳангӣ ба аҳолӣ хизмати фарҳангӣ расонида истоданд. аз ҷумла 22 китобхонаи деҳотӣ, як китобхонаи марказӣ, як китобхонаи бачагона, мактаби санъати бачагона, хоб боғи фарҳангӣ фароғатӣ, 6 хонаи фарҳанг, як клуби деҳотӣ, як клуби сайёр. шарту шароитҳои кории мо қаноатбахш аст. албатта тибқи нақша мо ҳамарӯза чорабиниҳо ва барномаҳои фарҳангиро ташкил ва баргузор намуда истодаем.
ҳарчанд бинои мазкур наздик ба 90 сол дорад, аммо ҳоло ҳам побарҷосту барои аҳли фарҳанг хизмат мерасонад. Зеро ҳамасола масъулин бо пайдо кардани имконият қасри фарҳангро аз таъмир бароварда шароити кории худро беҳ мегардонанд, чун тамоми чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ маҳз дар ҳамин биную толор гузаронида мешавад. нисбати солҳои пеш хеле беҳбудӣ шид, хеле навгунӣ шид, навварӣ шид. Курсиёро таъмир кардем, барои 250 нафар аллакай мо ҷо кардем, фарша аз нав ранг кардем, рангубор кардем, шиёри плакатора аз нав кардем, алиш кардем, саҳнаро кавралини нав пӯшондем, ҳамаша аз нав таъмир кардем, пардаҳои нав часпондем, ҳамаша аз нав кардем. Сол то сол мушкилиҳо аз байн рафтаистанд, толор ба талаботи замона ҷавобгӯ шуда истааст. агарчи имрӯз қисми берун ва дохили толор аз таъмир баромадаю нисбат ба солҳои қаблӣ беҳ гаштааст, аммо масъулин ният доранд дар оянда утоқҳои кории кормандонро ҳам таъмиру аз навсозӣ намоянд. аҳли санъати ноҳия ҳам пайваста дар утоқҳои алоҳида банди замзама кардану тор ба тамбур задан ва омодагӣ гирифтан ба чорабиниҳои дар пеш истода гашта бо ин васила талош мекунанд барои сокинон хизмати фарҳангӣ расонанд. бояд гуфт ки дар шафати бинои мазкур сохтмони бинои осорхонаи таърихи кишваршиносии ноҳия оғоз гаштааст ки масъулин тасмим доранд ҳарчи зудтар онро бунёд намуда мавриди истифода қарор диҳанд. дар доираи корҳои ободонӣ масъулин ба таъмиру аз навсозии қасрҳои фарҳангӣ дар ҷамоату деҳотбудаи ҳудуди ноҳия низ оғоз бахшиданд. сохтмони китобхона ва толори маҷлисгоҳ дар деҳаи пахтакори ҷамоати деҳоти панҷи ноҳия аз қабили он корҳои ободониву бунёдкориҳо дар самти фарҳанг аст. бинои мазкур дуошона буда бо тамоми шарту шароити барои фарҳангчиён зарурӣ бунёд гашта истодааст. бешубҳа метавон гуфт ки пас аз бунёд ин бино ба макони баргузории маҳфилу чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ табдил ёфта ба мардуми ҷамоат дар роҳи шинохти асолати миллӣ, омӯзиш ва тарғиби фарҳангу тамаддуни аҷдодӣ хизмат менамояд. филми коргардони бразилиягӣ Карим Айнус ба экранҳои бузург мебарояд. баъд аз аввалин нахустнамоиш дар кинофестивали Кан дар соли гузашта, намоиши он дар давлатҳои дунё баргузор мегардад. туби тиллоии Диего Марадона ки дар ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли 1986 ба даст оварда буд, моҳи июн зимни як музоида дар Фаронса ба фурӯш гузошта мешавад. шарҳи хабарҳо аз хориҷи кишвар дар саҳифаи навбати барнома.